дар шаҳри Исфара нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон дар соли 2023 барзиёд ва пеш аз муҳлат иҷро шуд. Дар ин марҳила дар умум 366 нафар ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шуданд. дар ин бора раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода зимни баргузории нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард, ки дар даъвати тирамоҳии ҷавонон ҳатто аз хориҷи кишвар ба хизмати ватан модар ҷалб гардиданд. 50% зиёд аз Федератсияи Русию дигар ҷумҳуриҳои хориҷи кишвар имрӯз фарзандое бо тариқи фаҳмондадиҳӣ даъват кардем ва барои адои хизмат ва қарзи ватан шаҳрвандо омада хизмат baрафтанд. Дигар ягон мушкиле набуд. Унҷа ман шахсан худам якчанд нафара тамоми мана муовино 6 нафар муовинои ман ҳамаошон корҳои фаҳмондадӣ ки машғул буданд. Танҳо бо тариқи корҳои фаҳмондадӣ ин кор пурзӯр карда шуд. бино ба иттилои раиси шаҳри Исфара, бо пурзӯр кардани корҳои фаҳмондадиҳӣ мушкилӣ дар самти ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пеш наомад. Вай гуфт, ки дар ин мавсим ҷавонон ҳатто аз Русияву Хитой ва Олмону Арабистон дар муддати то 10 рӯз ба Тоҷикистон расида ба даъват ҷалб гардиданд. Ягон мушкиле набуд вақти корбарӣ. Вақте ки мо даъват мекардем волидайна ба пуррагӣ мефаҳмиданд, розӣ мешуданд, фарзандошон ки корбарӣ мекарданд даъват мекарданд. мобайни 2-3 то ҳатто аз Хитой омад, амихе аз Хитой омад, аз Арабистон омад, аз Олмон омад. Ҳамин даъват ба мобайни дури дураш 10 рӯз ба аллакай расида омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ба хизмат модар ватан сафарбар шуданд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара аз натиҷаҳои фаъолияти солонаи 2023 ба намояндагони васоити ахбори omma ҳисобот дод. гуфта шуд, ки дар давраи ҳисоботӣ 10 корхонаи саноатӣ истеҳсоли маҳсулотро нисбат ба ҳамин давраи соли 2022 коҳиш дода 7 адад корхона умуман фаъолият накарданд. паҳлӯҳои дигари нишасти хабарии раиси шаҳри Исфараро дар гузоришҳои минбаъда инъикос хоҳем кард. Фарзона Шамсиева, пресс-сатиҷи шаҳри Исфара.